дар толури прокуратураи вилояти Суғд нишасти хабарии прокурори вилоят Хоҷазода Фурқат Файзалӣ бо хабарнигорон доир гардид. Нахуст Хоҷазода Фурқат аз натиҷаҳои соли сипаригашта сухан карда қайд кард, ки давоми соли сипаригашта муайян карда шуд, ки якчанд нафар шаҳрвандони мамлакат дар хориҷа ба таълимоти ғайрирасмии динӣ фаро гирифта шуданд. Ҳамчунин зикр гардид, ки барои пешгирӣ кардани шомилшавии ҷавонон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ як силсила корҳо ба анҷом расонида шуд. Парвандаи ҷиноятӣ бо 77 парвандаи ҷиноятӣ тафтишот пешакӣ идома дорад. Ҳоло 1542 нафар ҷинояткорони дар қарор дошта, ки 1090 нафар барои содир кардани ҷиноятҳои террористӣ ва экстремистӣ мебошад. Дар ҳамоҳангсозии фаъолият бо дигар мақомоти ҳуқуқ оид ба пешгирии шомилшавии шаҳрвандон ба ҳизбу ҳаракатҳои экстремистӣ ва террористӣ суҳбату дохилиҳо гузаронда ҷиҳати дастгир намудани ҷинояткорон корҳои муайян ба иҷро расонида шудаанд. ҳоло дар давлати араб 9 нафар сокинони шаҳру ноҳияҳои Конибодон, 3 Ашт, Масчоҳ 2 нафари, Панҷакент ва Вуҷудон Гафуров 1 нафари ба таълимоти ғайрирасмии динӣ машғуланд. хабарнигорон ба прокурори вилоят бобати он ки нисбати ягон нафар бар асоси ба худкушӣ расонидан ва дар ин асос боз шудан ё нашудани парванда сухан карданд. Хоҷазода гуфт, дар соли 2022 ҳолатҳои ба худкушӣ расонидан 202 ададро ташкил дода, аз ин миқдор 38 адад аз ҳисоби ноболиғон ба қайд гирифта шудааст. ҳаёт аз ҳамаи барои одам азиз аст, лекин бо баъзе шаҳрвандонам рай мешаванд ки даст ба худкушӣ ва суиқасд ба он мезананд. дар соли 2022 ҳодисаҳои даст ба худкушӣ ва суиқасд ба он задани шаҳрвандон 202 адад. ин хушбахтона дар натиҷаи гузарондани машғулиятҳо, дар натиҷаи корҳои фаҳмондадиҳӣ дар байни мардум ин ба теъдоди ҳам кам карда шуд. аз ин 167 адад худкуширо ва 35 адади он суиқасд ба худкуширо ташкил медиҳад. аз ҷумла аз ҷониби ноболиғон 38 адад ба қайд гирифта шудааст. зимни нишаст хабарнигорон аз прокурори вилоят оиди муноқишаи марзӣ байни Тоҷикистону Қирғизистон гуфтанд. Хоҷазода Фурқат гуфт, бо баргузории якчанд вохӯриву мулоқотҳо бо кишвари ҳамсоя бо роҳи маслиҳатомез онро бартараф кардем. дар асоси сиёсати хиратмандона ва соҳпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, гурӯҳҳои корӣ ҳам дар сатҳи ҷумҳурӣ таъсис дода шуданд барои тинҷиву оромӣ, осоишта зиндагӣ кардан дар партави сулҳу субот байни халқе, ки аз солҳои пеш муносибати хеш табори ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷумҳурии Қирғизистон начхеле ки дар ҳудуди вилояти Суғд, дар ҳудуди ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров, Ҷаббор Расулов, ноҳияи Девашчӣ, шаҳри Исфара аз солҳои қадим онҳо байни якдигар худогӣ доранд, хеш таборӣ пайдо карданд, ҳамсоягӣ доранд. баъзан ҳамн баён мешавад, бо ман вай мушоҳида кардем, баён мекунем ки ҳамин гурӯҳҳои дигар ҳастанд ки